салом алейкум бародаре ки канали фикри шумо ҳасту мо дастгирӣ кардем холи дастгирӣ кардем баъд бародаре ки дар шабакаи ватсаби мо суҳбати дӯстон қарор доред то аз ҳар яки шумоён эҳтиромона хоҳиш дуогӯ бошто мо бародара оператсияро тайёр мекунем. ҳамин модар гурдешона барои ҳамин додар тӯҳфа ҳадия кори ҳар як инсон не бародаро барои ивазкунӣ розӣ шудагия мехолам. чанд сум ҷаннат ки ризои модарон аст, дар зери қудуми модарон аст. дуои падар модар нагирӣ ба мақсад нарасӣ, гар дуои падар модар бигирӣ ба кайҳон бирасӣ. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки ҳама каса тансиҳату хонобод бошед. ин падар модар аст ки дар ҳақиқатан мо ҳастем. падар модар набошанд, бобои биби набошанд, мо нестем. барои аввай ҳурмати падар модар, бобои биби, гузаштагонро ба ҷо орем. гузаштагони ҳамаи мо шуморо шоистаи ҷаннат, ҳариқаи раҳмат бигардонад. омин. бародари азиз, хеле ки наворо тамошо карда омадед. ин дили модар бузург аст. ин корро фақат модар карда метавонад. модар дар ҳақиқатан дӯстдории ҳақиқӣ мекунад нисбат ба фарзанд. модар тайёр аст ки ҷони худро барои фарзанд фидо кунад. ин модар аст ки тайёр аст ба теғи духтурон дарояд ва гурдаи худро ба фарзанди азизи худ бахшад. ин ҳар чуто модар карда наметавонад. бародари азиз, ман аз замин то осмона ба ҳама ҳамватанон миннатдор ҳастам, ба подписчикони азиз, ба гурӯҳи суҳбати дӯстон, касое ки ҳамин наворо поделиться кардан, лайк мондан, дуо кардан ва каме ҳам бошад мисол кӯмак кардан 100 рубле, 200 рубле, 500 рубле, 1000 рубле, касе чанд қадре кӯмак кард, аллоҳ хайри кардагиша ба даргоҳаш қабул кунад. мо зиёда аз 50,000 сомонӣ ҷамъоварӣ кардем. ана дар зери телефонҳои шумо, дар зери экранҳои шумо мебурад зиёда аз 53,000 сомону чанд қадар. баъд бародари азиз, бор маҳкам аз Сбербанк ва номерои модар Душанбе сити дорад. касе метавонад кӯмак кунад, касе метавонад телефон кунад, кӯмаки худро дареғ надошта бошад. барои чӣ ки мо балинсая бародаро ҷамъ шудан скидка кардан, ҳаз зиёду барзиёд ҷамъоварӣ кардем. хаб медонед балниса аст, беморӣ аст. баъди балниса худованд ҳамин модара шифои комил, бародара мо шифои комил диҳад. худо кунад ки дар дуогӯи мо бошанд модаро. ба инҳо дуо мекунем ки шифои комил диҳад. барои чӣ ки ин бародара тайёрӣ дида истодан, худохоҳад оператсия мекунанд. модар як гурдаи худро ба фарзанди худ ҳаҷа мекунанд. модар ҷони худашро барои фарзанд ҳаҷа мекунад ва хато намекунад. дуогӯи падар модар бошем, дуогӯи ватани азизамо Тоҷикистон бошем. ин тинҷӯи оромӣ аст. худованд тинҷӯи оромӣ дар тамоми ҷаҳон бошад. ин тинҷӯи оромӣ аст ки мо 1 рубл, 2 рубл, 100 рубли худро хайр карда метавонем. агар тинҷӯи оромӣ набошад, бовар кунед ба як каса майла хайр кардан, салому алейк кардан наметавонем. худованд тинҷӯи оромия ба тамоми ҷаҳон муҳайё кунад. худованд ватани мо тинҷӯ осоишта бошад, гулгул шукуфон ҳамеша бошад, ободу зебо бошад. дуогӯи ватан модар боқӣ дар амони алло бошед. худо кунад ки ҳама мусофиро, ғарибо ба рӯзи хурсандӣ ба хонаҳошон баргарданд ва пеши падару модар, зану фарзанди худ. дуогӯи мо низ бошед бародари азиз. саломат бошед. барои ивазкунӣ розӣ шудагия мехолам. чанд суме ки мисол пул додагӣ шумо хайр кардето, ин бародаро хайроту худованд қабул кунад. фақат дуогӯ бошта ки пул ҷамъ шуд. раҳмат, дар як муддати кӯтоҳ пул ҷамъ шуд бародаро. молодец, раҳмати калон дастгириёт оба. аку фақат дуогӯ бошто ки ҳамин хола соғ саломат ҳамин бародар ки атиги теғ бурон. ин ягон кори шӯхӣ не, кори ҳазил не, ҳам мету бародаро
дастгирӣ карди то аз худованд гардад дастгириёто. холаҷон ягон чӣ гуфтанӣ доред? Ассалому алайкум ҳамотон дӯстои азиз. Ба дастгириҳои шумо ҳазорон раҳмат. Худо илоҳи кору беётон ба зиндагиётон ба файзу баракати яд. ҳамеша саломат бошедон. доимо дуогӯи сари шумонам. дуои худои худованди карим дар паноҳи исматаш ҳамаи котоне нигаҳбон бошад. раҳмат. Аллоҳу акбар. Амин ё раббил Дод аламин. акод ба رحمت ҳазорум ташаккур ҳамаатон ба Спасиборем. саломат бошедон, дуогӯ бошедон. дуогӯ бошедон ки барои ҳамин соҳ саломат хизматотон барои маблағотон ҳамотон спасгузорем. раҳмат ҳазорум раҳмат бародарон. пул ҷамъ шуд. 50,000 гуфтем, 53 чандсад пул ҷамъ шудагӣ. 3000 зиёдташ киди. ҳазор раҳмат бародарон. фақат дуо кунед то ка тигите ин бародаро мо бурон личенияш ман дидам гирифтост. ҳамин рӯзҳои наздик иншоаллоҳ оператсия мекунам худо хоҳад. фақат дуо кунед то дар ҳаққаш ки соҳ саломат тигите. раҳмат. Kalom selamat başı da çok. Amin.